ассалому алайкум дӯстон ва кулли тамошобинони канали тоҷикона. умедворам хубу тансиҳат ҳастен. имрӯз зиёратгоҳи тамоми занони тоҷикистонро як зиёрат карда тамошо кардем. бозори Корвон, олами матоъ. аз хушхабарҳои имрӯза он аст ки таксиҳои сесомонае ки як давр 5 сомон шуд, имрӯз то 7 сомон нарх гузоштанд. аҷоибиш дар он аст ки то Корвон рафтан 5 сомон аст, аз Корвон баромадан 7 сомон. чӣ хеле ки мебинен тамоми намуди матоъҳо бо ҳазор гулу рангу аз сифати паст саркардагӣ то сифати баланд. нархҳо ҳам бошад аз нархи паст сар карда аз 60 сомону 40 сомону то 200 500 ҳазора меравад. ҳар чизе ки нарх паст шид сифатшам паст мешавад. бисёри матоъҳо аҳамият додам матоъҳои солҳои гузашта ҳастанд. фақат фарқият дар чие ки сангҳоша ҳар намуд мезананд, ҳар сол як намуди дига мезананд, дизайни нав гуфта нархша қиматтар мефурӯшанд. он қадар фарқият ҳам надорану ҳамин дар чишми одам ки чизи нав метова як гӯлаш камтар навӣ кина, бо мо ҳам чизи нава мехарем. асос ҳамун сифати матоъ аст ки ҳам матоъҳои як сол ду сол гузашта аст. танҳо гуфтесам ку сангҳошон дигара соли гузашта мисол сангҳои боронак буд, имсол сангҳои дигар намуд бо ном гузоштиян ҳастанд. фарқиятошон асос дар ҳамияй. имрӯз марам як нияти паплинхарӣ доштум. интихоб беҳад бисёр аст. чашми одама овори мебара, намедонӣ кадомша интихоб кунӣ. чӣ хеле ки мебинен ин бозори нав баъди ремонтҳо рости марам якум бор дуромадесам. бисёр хушрӯшидай, удоб мешидай. вақтҳои гузашта дар ин аптои роҳ рафта намешид. бо тимболи пешаи мактаб ки мардум ҳама сари мактабӣ меоянд. ҳозирам халқ беҳад бисёрай, не ки осонтар шидай роҳравию роҳгаштан. хариду фурӯши мактабӣ беҳад дар авҷай. бовар кунед касе як дафтар як қаламе агар иҷа бимона ҳатман мефурӯшаш. хай видеои моро то охира тамошо кунед ва бибинед ки ман дар ахир чӣ харидам. ба худ ман як матоъ харидам. рости аввал яктара харидам, баъдан бо бурдум гардондумша, намедонам гӯлаш он қадар маъқулам нашид. баъд бо ҳамина харидам.